афзалтарин аъмол хилофи хоҳишоти нафс амал кардан аст. ҳайф бар он касе ки намедонад ва 70 ҳайф бар он касе ки медонаду амал намекунад. дониста кори кам кардан аз надониста кори зиёд кардан беҳтар аст. ҷав кошта гандум интизор машав. асали ширинтарин ҳам дилбазанд мешавад. гар ятимеро ғамгин дидӣ, дар назди ӯ сари фарзандатро сила макун. на аз касе хафа шаву, на касеро хафа кун. бо бадахлоқон суҳбат макун, то ба гуноҳ кардан водорат накунанд. ҳасудхӯронро роҳату бадахлоқонро шараф нест. чунон ки об ифлосиро пок мекунад, ахлоқ низ тинати инсонро пок мекунад. хушгуфторӣ ба забон мушкилӣ намеорад. ифлосии гуноҳро об не, ашки чашм мешӯяд. ба ҷое ки об меравад, он ҷо ҷабз мешавад. ба ҷое ки ашки чашм мерезад, он ҷо раҳмат нозил мешавад. аз тухми бад меваи хуб ҳосил намешавад. бадӣ аз ҷоҳилӣ сар мезанад. сарчашмаи бисёри бадиҳо муҳаббати мол аст. дур шудан аз бадӣ аз некӣ кардан беҳтар аст. шахсе ки айби худро намебинад, айби дигаронро бузург мебинад. айбҳои дӯстатро дар танҳоӣ барояш бигӯй. ақл ки бутун шуд, сухан кам мешавад. ҳар касе ки аз адаб маҳрум мондааст, аз ҷумлаи некиҳо маҳрум мондааст. худованд ба золим мӯҳлат медиҳад, аммо фаромӯшаш намекунад. хоҳӣ ки айбат пӯшидаю танат саломат бошад, кам бигӯ, бисёр шунав. ақл низ мисли замин аст, онро кишт мебояд. фикри хуб, сухани хуб ва амали хуб нишони хубии инсон аст. дар дунё ягон ақл бевуҷуди ақли дигар ба вуҷуд намеояд. китоб ғизои ақл аст. ду чиз ақлу тадбирро ботил мекунад: саросима шудан ва чизи набударо хостан. бо илми дигарон соҳиби илм мешавем, аммо бо ақли худ соҳиби амал.